Ва алейкум салом. Хита муаррифӣ мекун. Ники ма Реслай. Чӣ хел соз? Шукри Худо, созя кахл. Раҳмат. Хуш омадӣ ба офиси майдони батл. Саломат бош. Миннатдорем, ки пеши мо омаден. Мақсадай омадан? Мақсадай омадан, ҳами каналда дидем, Эверест Авик вызов ол додагиай. Ҳамбора мақсад омадем қабул кунем. Ҳам бо вызов ол тием. Мақсад ку таланти худмонаву бисанҷем байни омадада. Раҳмат. Чӣ ба именно Эверест Авик? Мақсад, ман дар омадам, дидам, Макс 98 ё будан, бо мақсад именно иминои ном гирифта вызов додагиан. Ӯ патсан ол додагиан. Мақсад, гап задам ҳақиқатиш. О, ку қабул кунем, ку чӣ мешавад, ё бисанҷем. Раҳмат, гап нест, видеота мегум та пешакӣ, ки Эверест Авика як каси дигаам қабул кардагиай, Лерик. Хай, мебинем, кади кадомӣ туғрӣ мегира, ҳамун кати батл мемонем. Ягон чӣ гуфтанӣ ба подписчикои канали мо ай худат? Тура ранги кӣ бикованд? Барое ки мода мегӯянд, ки бачаҳое, ки нав якум бор мебиёянд, ягон чӣ маҳоратшонро нишон диҳанд. Ман дидам, ҳамун no name гуфтихтон, ака, одаме ки намешиносанд оли. Мақсад, канали акада подписаться кунен, ҳамаш бароям пешравии шумо ай. Мақсад, одамое ки намешиносанд, бидурян, Реслай нависанд. Унҷа батло ҳастай, лига батли вилоятӣ иштирок кардагием. Бо мақсад мехоҳам я камтар рӯзе мехонам як чида барои маҳорати худро нишон додан. Гап нест. Қапида бита алишкам читка давоми гап ияма кита теориши тишина хесе муязина репитуфтатон мера корзина аи супас насли наврас намета даст репакм бас хофия бастым амата бастым анак омада васм яхета дозум ба иёвозум бояд аиҷа хонама созум девона меган ина девона чизема сохтум ва ё наметона репакадан ва ё фалак эй беҳуда нала қапида дохтум ҳамата дохтум анак бигӯ ки бохтум эй мекунам ҳамата сир батлгоҳ майдони машид ак мекунемаш қаср. Гап нест. Муҳтарам подписчико, тамошобинони канали Ютуб, ин аи бародарам маҳорати худша нишон дод. Чӣ хеле ки дар ҳамун комментҳо мухлисо менависанд, мо одамоеро ки надидаем ягон бор, вақте вызовша қабул мекуна, вызови ягон каса қабул мекуна ё вызов метиҳад, каме ай маҳорати худаш дарак тия буд. Чӣ хеле ки шумо дидесе, меҳмонои офиси мо ё ки бачаҳои батлкун ҳамаш суханою хоҳишҳои шуморо ба ҷо овардаистиянд. Ҳамин сабаб хоҳиш, ки ҳамин бачаҳоро дастгирӣ кунед. Боқӣ сарбаланду хонаобод боше. Хайр, ждать мекунем Эверест тиҷи Авика. Жду тебя.